корманди шаҳрдории кунияи Туркия Меҳмед Узбер ҳангоми корҳои ҷустуҷӯи наҷотдиҳии одамон аз зери харобаҳо дар шаҳри Хатай як халта пул пайдо карда, ки дохилаш $4 миллион будааст. хабаргузории машҳури Анадолуи Туркия аз наҷоти кӯдаки сесола аз дасти имдодгарони тоҷикро. Анадолу дар гузорише аз шаҳри Қаҳрамон Мараши ин кишвар аз рӯйдоди дирӯз наҷоти кӯдаки сесола ба дасти имдодгарони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. Ин хабаргузорие, ки аз ҷумлаи машҳуртарин хабаргузориҳои Туркия мебошад, ахиран бо интишори расме навишт наҷоти писари сесола баъди 158 соати заминларза дар Қаҳрамон Мараш. пас аз 158 соат дар минтақаи Аникисуботи шаҳри Қаҳрамон Мараш наҷотдиҳандагон аз Тоҷикистон як кӯдаки сесоларо бо номи Явуз наҷот доданд. ин писарбачаи сесола баъди 158 соат аз зери вайронаҳо зинда берун оварда шуд ва бо мошини ёрии таъҷилӣ фавран ба бемористон ҷиҳати ташхису парасторӣ интиқол дода шудааст. наҷоти Явузро атрофиён бо кафткӯбӣ истиқбол намуданд. хабаргузорӣ дар идомаи гузориши худ навиштааст, ки ҳамчунин наҷотдиҳандагон аз Тоҷикистон дар 151-умин соати заминларза аз зери шикастпораҳои як бинои истиқоматии 9 ошёна кӯдаки 4-солаеро ҳам зинда берун оварда буданд. ин амалиётро дастаи наҷотбахшони тоҷик бо истифода аз дастгоҳҳои махсуси ҷустуҷӯи одамон дар вайронаҳо анҷом медиҳанд. хабаргузории Анадолу дар идомаи ҳамин гузориш боз фармудааст, бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 50 нафар имдодгарон аз ин кишвар ба минтақаи офатзада равон карда шудааст. манбаи хабарӣ аз сомонаи Комтур мебошад. یک بار دیگه سلام علیکم برادران. چه خیلی که برای گرانیس گذشتن ما که بخره به شما توصیه میدادیم برادران. حاضر این همین رقمی که در روی اکران دیدین زنگ بزنید. هر روز سفر داره 500 روبل اینامی کانال ما کدامی که میره اسکیت کرده میشه. برادر بابو واریای ماشینش خیلی دیدگی بده ماشینای زمانوی به یگان کمبودی ده تشفیر داره. هر روز سفر مرحبا نمی رقم رو زنگ بزنید. наҷотдиҳандаҳои тоҷик бо 31 ҷасади дигарро аз зери харобаҳо берун карданд. бозёфти $4 миллион ҳангоми бартарафсозии оқибатҳои зилзила дар Туркия. гонорарии Ислам Махачев ва рӯйнабард бо Волконовский маълум шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо. дастаи наҷотдиҳандагони Тоҷикистон короҳи худро дар яке аз қитъаҳои душвори оқибатҳои заминларза дар Туркия Қаҳрамон Мараш идома медиҳад. шабона рӯзи гузашта дар муддати 18 соати амалиёти ҷустуҷӯ имдодгарони тоҷик аз зери харобаҳо 31 ҷасадро дарёфт ва берун карданд. аз Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи ҷумҳурӣ хабар доданд, ки аз оғози корҳои наҷотбахшӣ ба гурӯҳи имдодгарони тоҷик муяссар шуд, ки 109 ҷасадро дарёфт ва берун гиранд. дар ин муддат онҳо ҳамчунин аз зери тӯдаи оҳану хокпора одамони зиндаро наҷот доданд. тибқи маълумоти расмии охир теъдоди ҳалокшудаҳо бар асари заминҷунбӣ дар Туркия ва Сурия аз зиёда аз 37 000 нафар расидааст. корманди шаҳрдории кунияи Туркия Меҳмед Узбер ҳангоми корҳои ҷустуҷӯи наҷотдиҳии одамон аз зери харобаҳо дар шаҳри Хатай як халта пул пайдо карда, ки дохилаш $4 миллион будааст. Меҳмед Узбер ин маблағро ба идораи полис супоридааст. хабарҳои мо ҳамеша хушанд. шумо бекор ҳастеду роҳи чӣ гуна пулкор карданро ҷӯё ҳастед? ширкати Фаберлик иқдоми пешниҳод кардани аст, ки нафарони бори аввал ба ин ширкат аъзо шударо бо тӯҳфа шод мегардонад. занҳои азиз, бонувони гиромӣ, хоҳиши дар Фаберлик кор кардан доред? пас фурсатро аз даст надода дарҳол ба ин ширкат аъзо шуда соҳиби тӯҳфаи беҳтарин гардед. рақамҳо дар рӯи экран. мо ҳамеша ба шумо кӯмак мерасонем. дер накарда ба мо нависед.